таъсири тағйири иқлимро ба саломатии одамон созмони ҷаҳонии беҳдошт ва вазорати тандурустии тоҷикистон пажӯҳиш кардааст. онҳо ба натиҷае расиданд ки мизони бемориҳои сироятӣ афзоиш ёфта, фавти одамон аз фишори баланди хун ва марезии қалб зиёда аз 10% бештар шудааст. рустамҷон собиров, муовини сардор оид ба бахши эпидемиологӣ, мегӯяд ки тағйирёбии иқлим ва наборидани барфу борон сабаби афзоиши бемориҳои зуком низ гардидааст. вирус, микробҳо, умуман дигар микроорганизм, ино ҳамаш микроорганизмҳои зинда мебошанд. албатта ин микроорганизмҳо ки зинда ҳастанд ба ҳар як иқлим, ба ҳар як вақту соат мутобиқ ҳам мешаванд. абдувалӣ ҳомидов, сардори маркази обу ҳавосанҷӣ дар вилояти Суғ, дар суҳбати телефонӣ афзуд ки наборидани барф, паст ва баланд шудани ҳарорати ҳаво ба паҳни бемориҳои вирусие ки дар ҳавои атмосферӣ ба вуҷуд омаданд сабаб шуда метавонад. пасту баланд шудани ҳарорати ҳаво, шабона ки паст мешавад ҳарорати ҳаво ва рӯзона ки баланд мешавад ҳарорати ҳаво, дар ҳамон вақт дар ин вирусҳо якҷоя шуда бо ҳамон ҳарорат, якҷоя шуда бо одамҳои либосҳои тунук пӯшида дар ҳавои гарми зимистон гуфта мебуроянд, дар ҳамонҳо зиёдтар таъсирашро мерасонад. духтурон мегӯянд ки микробҳо дар фазо доимӣ буда, дар натиҷаи боришоти барф сатҳи он паст мегардад. дар натиҷаи коҳиш ёфтани микробҳо бемориҳои сироятӣ аз қабили зуком кам мегардад. инҷо бояд гуфт ки боришоти барф, борон, умуман боришот микробҳое ки масалан бо роҳҳои бо ҳаво паҳн мешаванд, онро дар ҳақиқат паст мешавад, барои он ки боришот онро зер мекунад, чунки бо роҳи ҳаво онро паҳн мешаванд. абдувалӣ ҳомидов афзуд ки вақте барф ба болои хок мерасад, метавонад ҳамон лаҳза вирусро аз байн барад ва таъсирашро ба инсонҳо нарасонад. мафсуҳ вазъи обҳавои чанд соли охирро ба вазъи иқлими имрӯза муқоиса намуда, сабабҳои аз байн рафтани барф ва зиёд шудани зукомро шарҳу тавзеҳ дод. вақтонам буд зуком ёки буд ҳамон касалиҳои ҷовҳар ё дигар касалиҳое ки ба одамҳо мегузашт, буд ӯ касалиҳоему ба миқдори зиёд не, ба миқдори кам буд. ба миқдори кам буд. аз сабаби он ба миқдори кам буд ки таъсирашро ба миқдори кам мерасон ки он одамое ки тунук пӯшида дар ҳавои атмосферӣ мебуранд таъсирашро мерасад. аз ҳолеро бошад таъсирашро бисёртар расонда шудааст ки вай дар ин набудани барф худашро ҷоннок ҳис карда таъсирашро мерасонад бисёртар. рустамҷон собиров, муовини сардор оид ба бахши эпидемиологӣ, гуфт ки зуком ҳазорҳо ҳазор намуд дошта, имрӯз намуди нави онро дар ҷумҳурии мардумии Чин муайян намуданд ки бар асари гирифтор шудан ба ин намуди вирус фавти одамон низ ба қайд гирифта шудааст. мафсуф сабаби дигари зиёд ё паҳншавии бемории зуком ва зуком монандро ба зиёд шудани сафи муҳоҷирати аҳолӣ рабт медиҳад. яке аз сабабҳош ин муҳоҷират бисёр шудагӣ, рафтуомад бисёр шудагӣ бо кишварҳои ҳамсоя, умуман бо кишварҳои тамоми ҷаҳон. Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад ва рафтуомад мекунад. боридани барф, борон, умуман фасли сармо омаданаш, хунук омаданаш ёки гарм омаданаш, ин фақат муҳлати паҳншавии бемориро ё пеш мебарад ё ақиб мебарад. ин асосан аз замин вобастагӣ дорад халос. мутахассисон бар он андешанд ки тағйирёбии иқлим низ яке аз сабабҳои асосии зиёдшавии бемориҳои зуком байни аҳолӣ аст. дар соли 2019 бемории зукомро аъзоёни оилаи шумо аз сар гузарониданд. ин суоле буд ки мо аз сокинони шаҳри Хужанд посухи онро пурсон шудаем. не ягон нафар ҳама нағз саломат. ҳамаш як бор шуда ку ман 5 нафар фарзанд дорам, ҳамаш як бор шуд имсолам. бале ба наздики ҷияна на он қадар ба фикрам агар хато накунам ҳамин боришот кам шуда, дар ҳамин каме дар вақтҳои охир ба назар мерасид. ҳам тишба не шахсан ман худам аслан гирифт намешавам ва мумкин аст дигаронро он қадар эътибор надиҳам. шояд мебошад гирифтор нашуд. ду нафар кӯдаки майдаҳомо ҳаст, лекин нашудасам хел. аз пурсиш муайян гардид ки зиёда аз 60% пурсидашудагон гуфтанд мо зуком нашудаем. ин дар ҳолест ки соли 2019 41943 ҳодисаи бемории зуком ба қайд гирифта шуда, зиёда аз 32050 ҳодисаи беморӣ ба кӯдакони синни то 17 сола рабт дошта, ба 100 000 нафар аҳолӣ 1564 ҳодисаро ташкил медиҳад. нисбат ба 12 моҳи соли 2018 дар 12 моҳи соли 2019 бемории зуком 421 адад зиёд мебошад. Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов, хабар.